салом алейкум дӯстони азиз, созаи нағзен саломатиятон хуба. Ина ипек овардем духтаро. Касоне ки ипек пурсида буданд, ина фақат доставка доранд. Ипекҳои турецки мана бенигин чи хеле хоҳиш карда будем духтарако. Ино нигиндору 600-700 сомон мешава. Леки бенигинша 480 сомони барои шумо метиҳе. Марҳамат каседа дар корай. Як скриншот кунен партоен. Касе ки ай 10 дона боло мегира бо арзонтар мешава. Марҳамат духтарако, бо дигар намудошам ҳозир нишон метиҳем. Гул беҳад бисёр омадагӣ ай. Ина бинен бо як гули фасони дига. И ай пеш бо амхе гулош зинда духтаро. Данавор мисол у қахшуна омадестай. Лекин расчётотуна гирен ки ай пеш бо гулошон хушрувай. Мана бинен ана ай гулам фасонай. Кабут чанд гул доштай диден? Ана ҳеч бо гули намхе тоқа. Кабутуш се рангтарай, дар навор камакак сафедча омадестай. Лекин дар асл ай пеш се рангтарай. Ана и рангша бинед, и рангам хушруй бадай духтаро. Необычный кртада фасон мебиёя. Мана як либосуш 480 сомон. Тоза ипеки турецки. Касе ки ипеки турки гуфтагӣ буд, ҳозир нишон метем. Гила бинен охи духтаро, хушруги и гила бинен, ҳами қафасонай, и ҳози бо санг задагиш меброя, бо тамоман воймай бад мешава. Леки касое ки без санг мехоҳанд, марҳамат ҳози шумо шанс доред без сангша харен. Барои бисёр мара менависанд ипеки без санг, камтаракай душвортарака ёфтанаш духтаро. Ина борки навай без санган ҳамаш. Марҳамат метавонен ки дархост кунен ҳамаш хушрувай бинен, иглам фасонай, иглшам фасонай, цветша бинен бо чихо хушрувай. Хулас ино фақат доставка доран. Як бор дигар такрор мекунам. Бадан иглша бинен бо чихо воймаяй. Ҳамаш ипекои необычный гулдор фасон қимати турецки. Ҳамаи ҳамин наворе ки ман имрӯз шумода нишон додам духтаро, ҳамаш турецкиян. Касе ки опт мегира бо арзон мешава ин нархо. Духтаро баъд ҳастай азанаи намуд ҷакардо. Ира беҳад хушрӯ мехаранд. Марҳамат 450 сомон штаган. Ин моделҳоям 480 буданд, ҳозир арзон штаган 450 сомон. Марҳамат каседа дар кораи духтарако скриншот карда партоен, ман шумода доставка кунам. Ана бинен ишам чихи хушрӯи чанд нургулакаш. Мана ҳаст азанаи коричневӣ, ана баъдан, ана минуш, ишам фасони бадай. Ира гулша бинен. Аз ино набудан, нав омадан духтаро. Мана кабутша бинен бо чихи гули фасон навинка. Касе кабутак мехоҳа ҳастай. Ана баъдан бо инаи гули сирхиш. Хулас ҳамаш фасонан 450 сомон як либос шай. Шумо скриншот кунен партоен. Кадомаш ки маъқултон мешава, мо шумода доставка кунем. Миллион духтаракои хушрӯ 700 сомона ипеко 500 сомон штагай, леки яктаи мондагиай. Мана нигоҳ кунен бирюзовый цвет. Ҳамиқа хушрӯай ай пеш. Ира бенигинаш худаш 500 сомон буд. Ҳозир нигиндорша шумо 500 сомон мегирем. Бо нигоҳ кунен чихе хушрӯ нигин задагиай. Марҳамат духтаро, каседа дар корай нависен, мо доставка мекунем. Фақат доставка кати. Ина иш цветш бо фасони бадай одам зебакай. Мана цветш мада мақул шид, иш хушрӯи бадан. Хулас кадомиша мегирен, рақамо ҳаст дар экран нависен, шумода доставка кунан.